то оғози силсила тантанаҳои майдондориву чорабиниҳои суннатӣ ба истиқболи наврӯзи байналмилалӣ рӯзҳои башумор мондааст. гӯштини миллӣ таърихи беш аз 5000 сола дошта яке аз анъанаҳои неки ниёгони мо ба ҳисоб меравад. дар ҳама ҷашну маъракаҳо оид ба ин риштаи гӯштини миллӣ чорабиниҳои сатҳи бошукӯҳ доир мешаванд. майдони гӯштини ноҳияи Ховалин дар соли 2021 ин гуфтаҳоро собит месозад. паҳлавони ҷумҳурии Узбекистон Зоҳид Паҳлавон дар мусобиқаи кушоди ноҳияи Ховалин бар ҳамаи ҳарифони худ зафар ёфта соҳиби шоҳҷоиза гардида буд ва бархе аз паҳлавонони моро аз ин мукофоти олӣ бенасиб намуд. бо гузашти ним сол дигарбора паҳлавонони Тоҷикистону Узбекистон дар майдони гӯштини миллии ноҳияи дӯстӣ ба ҳам омаданд. ин дафъа дар марҳилаи ниҳоии мусобиқот варзишгари номдори тоҷик Шариф Назриев ва Зоҳид Паҳлавон рӯ ба рӯи ҳам шуданд. муборизаи паҳлавонон дар ҳузури мухлисони сершумор пуршиддат сурат гирифта дар натиҷа ба фоидаи Шарифҷон Назриев хотима ёфт. ба ҳамин тартиб мукофоту ҷоизаҳои олиро варзишгари тоҷик моли худ сохт. ин анъана дар арафаи ҷашнҳои рӯзи артиши миллӣ ва наврӯзи байналмилалӣ дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ низ идома меёбад.